бовар кун, худам Тоҷикистон мерам ва эҳтиёҷ ба ягон уколшон нахоҳад шид. Бе укол заданшон худам гапҳои даркоришона хоҳам гуфту расон ба тамоми мардуман. бисмилла. аввало салом алейкум ба оғои Муҳиддин Кабирӣ, баъдам ба дигарон. Рости ушав пештон омадам ҳамчу келинею ҳамчу як фарзанд. ҳатто гуфтумтон ки як мушкилӣ дорам, назди шумо биём гуфтум ё пеши Эмомалӣ Раҳмонов равам. Шуморам гуфтан ҳамчу падар хуб кади аввал пеши мо омадӣ. Виҷдонам рости мара аввал пеши шумо овардак, чун бовар доштум ки баъзе корҳоро пешгирӣ мекунен ва намегзорен ки ай ҳад бигзара. Ва шумо хуб фаҳмида будем ки ӯ омадани ма як огаҳӣ буд ва шуморам хостен даҳани мара барои баъзе гапҳо наброя бастан хостен, таклиф кардем ки мо дар таъанде ба Аврупо меорему хаб кун. ӯ як огаҳӣ буд, то ки и шармандагии имрӯзае ки ҳозир мо биромадам дар иҷа гап задистам нашава ва оянда ам ида зиёд шармандагӣ нашава гуфта и дуюм огаҳӣ хоҳад шуд. вақтиш наомадае ки баъзе ҳақиқатҳоро то як ҷои баъзеҳо бифаҳманд. Барои возеҳтар шидани мавзӯъ маҷбурам камтарак ба гузашта барбигардам ва чӣ хел ба наҳзатиё печиданона бифаҳмонам. Рости мо як инсонҳои оддием, бандаи Аллоҳем. авлоду аҷдодам кулобие. Ман як фарзандам дар оила. Номам Лайлое. 24 тақрибан 25 сола. 3 сола тақрибан ё 4 сола будам ки ай кулоб вақте ба қирған мекучем. очам мехоҳад ки дини исломо бештар бифаҳма, қуръона ва намоза ва сатра ба як шакле ба наҳзатиё шинос мешава ва дар ҳамин гурӯҳ қуш мешава. фаъолияташ то 2010 давом меёбад. вақте очам то чанди дини исломо мефаҳма, мехоҳад бештар биомӯза, қарор метиҳанд отам қатӣ ки ба яке аз давлатҳои араб сафар кунанд. тайёрӣ то як ҳаддира мераса, хонара мефурӯшанд, дуогирӣ мераванд. ай момам ки ӯ вақто албатта авлоди отам наҳзатиёро ҳамаша террорист меномид. тамоман зид буд ки дар ин роҳ отам қуш шава. гарчанде очам қуш буд, ай кулоб баргаштанда отам авария мекуна ва раҳматӣ мешава, худо ҷоша ҷаннат куна. баъди мурдани отам 1-2 сол баъдаш очам бо яке ай шахсиятҳои махфие ки наҳзатӣ буд, вале дар хориҷ қарор дошт, чун сахт дар таги таъқиби ҳукумат буд. бо ҳамон шахс издивоҷ мекунад. таги 1 сол мо мебироем дар хориҷ бо ӯ шахс зиндагӣ мекунем. хулоса мо ай 2010 тамоман ай Тоҷикистон мебироем ва очамам тамоми алоқаҳоша ай наҳзатиё мекунад. шахсан ма то 2016 дар байни Мисру Сауди Арабистон калон мешам. вақти Турсия меравам барои дохил шидан, бо як бачаи оддӣ шинос мешавам, Лайливу Маҷнун мешавем. пеш аз ту 1-2 ҳафта пеш тақрибан мефаҳмам ки ин нафар бачаи оғои Муҳиддин Кабирӣ будааст. августи 2016 дар Истанбул бо Кабиров Салим издивоҷ мекунем. августи 2019 дар Аврупо расман ҷудо мешавем. дар асл ҷудо намешавем.